салом алайкум дӯстони азиз, бозам зуҳур ҳастам бо шумо. мехоҳам як фокси нав нишон бидам дӯстони азиз. тамошо кунед, агар маъқул шавад фаромӯш накунед дар комментария подписатсия кунед. дӯстони азиз, фикру ақидаҳои худро нависед. иншоалло ки аз инам дида фоксҳои наву ҷолиб дар пеш аст, барои шумо омода мекунем, нишон метиҳем. дӯстони азиз, тамошо кунед. вилка дӯстони азиз, акнун лошка латтаи сафед. ман мехоҳам латтара свеча иваз кунам. дӯстони азиз, тамошо кунед. латтара ай боло мемонем. ай поён мегирем. аллакай латтаи мо сирх шида истодааст. опа, латтаи сафед сирх шуд. дӯстони азиз, акнун мехоҳам ба ҳолати аввала баргардонам, яъне латтаи сирхро боз сафед кунам.